ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳаст баъдрон Daewoo Nexia ҳаст ки соли 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4та балонои 90% мега соҳиб нав аст. 4та диска радной краска серебристи, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. тоқа вариантҳои сум мега дар кора срочна мошина мефурӯшад мега бо нархи 10,000 сомонӣ. тоқа вариантҳои суми холӣ мега мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. ва кадоми шумо ки мағқул ҳастанд номерои тисел ва номерои мегафон доранд, ҳардушон кор мекунад. метавонед тамос гирем, бо камтар дида муомила мекунад. бисёри бад не. 10,000 сомонӣ тоқа одамони харидор. марҳамат, тамос гирен. шумо дам агар намхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат, сурат ва маълумот чароӣ кунед. мо намхи фурӯш реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс яки сечка соли 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, нахаду. радной краска серебристи, 4 электропакет, 4 диска, 4 балонои 80% элеганс бардорам. мошин тоза мега бе ягон камуди, нахаду. қарор дорад дар ноҳияи кони будон. фурӯхтан мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ ки бо арзонтар ҳам мекунем мега соҳибшон. биё мошин аз пеш бин мегад бо савдо ҳам мекунем. номерошон номерои тисел аст баъдорон кор мекунад. ба кадоми то ки маъқул аст марҳамат, тамос гирен. агар шумо мошин хар бошед, кадом маркаша дар комментари нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фақат шумо сабр кунед, лайка гузоред. мошини фурӯшӣ аст баъдорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хешибек соли 1997 сол гуфтааст соҳибшон ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. 4та балони нав аст мегад, 4та диска, 6та калонкои калон мегад, самбуферои оригинал мегад, 6та мегад дар мошине ки мондагия мегад пайваст маладёжни оригинал. хадавоишам мегад нав кадага аст. кожни салон, мошин мегад нахаду, фақат мегири тапит ҳай мекунем. қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт. фурӯхтан мешавад бо нархи 29,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми канг кардан мошин хара мега бия аз пеш бинад муомила мекунем. намхе радной краска 97 сол Opel хечбек балон ҳамаш нав аст. номерошон номерои тисел аст. марҳамат, тамос гирен. дигар маълумотша пурсед. бардорон аз шумо хоҳиш кардам меҳнатои моро қадрдорӣ кунед, лайку бепула гузоред ва имконат бошад навора падиса кунед. мошини фурӯшӣ аст баъдорон бояд тайга аст. Daewoo Nexia аст ки соли 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4 дискаҳои престиж, 4 балонои 60%, радной краска серебристи, салоншам тоза. мошин мегад нахада мефурӯшад бо нархи 13,000 сомонӣ. кадоми конкретна харидор мега бо арзон мекунем. мошин хайдиса састеша ина мехелай. мошин мега срочна сум дарокора мефурӯшад мега тоқа вариантҳои сумкатӣ. ба кадоми то ки маъқул аст мошин дар пойтахт шаҳри душанбе қарор дорад. номерошон мегафон, срочна тамос гирен. тоқа одамони харидор ва тоқа вариантҳои суми холӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдорон бояд тайга аст. Mercedes-Benz C-класс ки сечка объемни классик соли 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотора 2 литр гуфтааст. коробкаш механика, састани мошин мегад беҳтарин. мотор мегад састани хубай, дай мегад мошин опшин классикаи танировка ҳуҷҷат мега дорад. нагуфтем чанд қасрок ки танировка дорад.
4 балонаи 80% мегӯяд 4 дискаҳои рамашка. Мошин на хадой бардори азиз, фақат мегири ҳай мекунӣ. Дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. Фурӯхта мешавад бо нархи 56 000 сомонӣ бо савдо муомилаи хубам мекунем мега раднои краскам хел сафедае. Хоб мошин бошад дар территорияи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Ба кадоми токи маъқул аст маъмурат тамос гиред, номерошо TCL. Шумо дам агар хамхали мошинои майда, мошинои борка бошад барои фурӯшӣ, маъмурат суратоша роя кунед, ҳамин хел мо фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Daewoo Lacetti ҳастад, ки соли 2006 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. Абъёми моторша 1.8 литр гуфтааст, коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин раднои краскам хел серебриста, 4 диска, 4 балонаи 70%, кондитсионер, электропакет, мошин мегӯяд находвай. соҳиби мошин пешакӣ гуфтагӣ аст, илтимос ки беҳуда занг назананд, ҳамин хел уже навистагӣ ҳастанд, баъд роӣ кардаган ки фақат одамони мошинхар бошанд, мега ҳаваи одам мефурӯшем, беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. Нархи мошин мегӯяд 28 000 сомоние бо савдо ҳам мекунем мега дар назди капоти мошин. Мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. Ба кадоми токи маъқул аст маъмурат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 2106 ҳастае, ки мошинои советски молодежни соли 1975 сол гуфтааст соҳибаш. Бензини холия мега 84 мега раднои краскам хел сирхай, коробка механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска мега задагӣ ҳастем, 4 балонаи средния мега 50% хай средни, мошин мега хай намихе нахада дона сурат доштае. 1975 сол ВАЗ 2106. срочно мега сундалкара бо нархи 8500 сомонӣ мефурӯша мега бо савдо ҳам мешавад. 8500 сомонӣ, яъне ки 1975 сол ҳастае. мошин бошад дар шаҳри Ваҳдат Бардорон. Ба кадоми токи маъқул аст, номерошон мегафон аст, кор мекунад, метавонед занг зада пурра маълумотша гирем. кадоми шумо агар видеонавори мо маъқул шуда бошад, лайкото намонед, кадоми токи агар дар канали мо обуна нашуда бошад, обуна шавед ва навора дар ватсапи мотон падилса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ҳастае Opel Astra F ҳастае, ки дар кузуфи сидан шакли свети вишнов я свети намхе олучагӣ. соли 1994 сол гуфтааст, ки бензин газ сардаш кор мекунад. абъёми мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи, мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задни камера, монитор, электропакет, яъне ки электропакет дора мега ҳамаш кор мекунад, 4 балонаи 60%, калпакои худаша, мошин мега хай 94 солае, неки нахадо аст Сайбадрон, ҳамаш 100%. нархи мошина мега 18500 сомоние бо арзон мекунем мега алиша мешавад. ягон вариант дошта бошед мега пешниҳод кунед, яъне ки ҳам арзон мекунад, ҳам вариантҳои алиши 18500 сомонӣ. мошин бошад дар шаҳри Панҷакен қарор дорад. ба кадомтон агар дар ҳамус наздик бошед ки рафтатонед на маъмурат, рақамошо номерои TCL аста, кор мекунад, пурра маълумотша гирем. тоқа одамони мехаридаги ки алиш мекардаги мега соҳибшон. мошин бардор арзанда аст, ки тембул электропакет 18500 сомоние. лайкора гузорем ва имконият бошад навора падилса кунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Hyundai Starex, ки мошини мусофиркаш соли 2006 солае, ки соди шӯриш дизелае. абъёми моторша 2 литр гуфтааст, коробкаш механикаи, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина, мошин мегӯяд ҳамин хел бинед мегӯяд, мисол нахадо мегӯяд, беҳади бад тоза астае, яъне ки отлични сарсияна мегӯяд, чем ая дига Starexо фарқият дора мегӯяд. 4 электропакет ҳастае, 4 диска, 4 балонаи 80%, салоншам тозае, мошин мегӯяд нахадо бадуни азиз, яъне ки 100% сарсияна мегӯяд тоза. хоб нархи мошина мега 35000 сомонӣ мега бо арзона мешавад, ки мошин дар шаҳраки Исфара қарор дорад. мошин мегӯяд нав астае, тозае, 35000 сомонӣ бо арзона мешавад. номерошо номерои TCL аста. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маъмурат тамос гиред. шумо дам агар хали мошинои мусофиркаша, мошинои боркаша, мошинои майда бошад, маъмурат сурат маълумотро роя кунед, реклама мекунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Vectra A ҳастае, ки соли 1999 солае, ки бензин газ сардаш кор мекунад. абъёми моторша 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад.
мошин мегӯяд 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, газ бензин мегӯяд ҳардаш кор мекунад, мотор модулар мекунад, мошин хай баҳомошам средняя, аккумулятор ҳамаш 100%, не ки ҳолати миёна, не ки 100% мегӯяд мерава мия, яъне ки мошин нахада ҳолати миёна да мегӯяд соҳиб бош. Қарор дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 10 000 сомонӣ бародарон, бо камтари дигар ягон чиз муомила мекунем, мегӯяд дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. 92 сол Opel Vectra 10 000 сомонӣ, мотор модул, 4 моҳи дигар ҳуҷҷат. ба кадоме то ки маъқул аст, маромат номерашон тисел аст, метавонед то қавдамони харидор занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳадрон бо ҳастаи Opel Vectra B ҳастае ки свети сафед Opel 2 соли барои 1996 сол гуфтааст, соҳиби намаки 96 сол. Бензин газ мегӯяд дора кор мекунад, объёми моторша 1.6 литр гуфтааст, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Салони мошин мегӯяд тоза, 4 блонаи 70% дорад, 4 диска задаги ҳастае, салон шавсада, не ки дарош ручная баҳадрон. мошин мегӯяд 100% нахадо мекунад, не ки нашуд ҳуҷҷат, хадаво и чизҳои пӯшидагӣ ягон маълумот нестае, нагуфтан мумкин дора надора иша аниқида мегирен. Срочно аз сум дар кӯра мефурӯшем мегӯяд бо нархи 20 000 сомонӣ, бо арзон мешавад 96 сол 20 000 сомон, раднои классика сафед нахадо. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад, номерашон тисел. ва кадоми шумо ки маъқул аст маромат срочно тамос гирен то қа суми холӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳадрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи караван соли барои 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объём моторша 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби, яъне техникӣ миёна қарор дорад. ҳолати мошин мегӯяд соза, мегӯяд нахадоае. Opel караван газ бензин кор мекунад, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 8 моҳи дигар тонировка, мотор мегӯяд навкадагиае. мотори ҳам каравана мегӯяд навкадаги 8 моҳ тонировка, 8 моҳ ҳуҷҷат, 4 блонаи 60% калпакои худаш, мошин мегӯяд нахадои хайбо омада аз пеш бинен. хоб мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, нархаш 24 000 сомонӣ ки бародарон бо арзона мешавад. то қане ки илтимос доранд ки одамони харидор бошад, мегӯяд мошина аз пеш омада бинен, бо савдо мекунем. шаҳри Кӯлоб 24 000 сомонӣ. кадоме то ки мехоҳед маромат тамос гирен. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.